ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. ин лаҳзаҳо шумо имкон доред тавассути барномаи милитсия хабар медиҳад оиди ҷиноятҳои ошкоршуда ва дигар самтҳои фаъолияти милитсияи Суғд ҷиҳати таъмини тартиботи ҷамъиятӣ огоҳӣ пайдо намоед. пешгирию мубориза бар зидди ҷинояткорӣ ва ҳама гуна кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ вазифаи мо кормандони милитсия аст. имрӯз дар барнома тамошо кунед. дузди корозмуда ба даст афтод. модару писар падари хонадонро ба марг расониданд. ҳамсари бадрашк баъди куштор худовезиро вонамуд кард. бо ваъдаи соҳибкории сердаромад мардумро фиреб дод. сӯзонидани маводи мухаддир шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. мегузарем ба шарҳи пурраи хабарҳо. мақомоти милитсия ва прокуратураи шаҳри Панҷакен сокини ҷамоати деҳотии Саразм Муҳриддин Ҷабборовро дар куштори ҳамсар гумонбар медонанд. гумонбаршуда баъди буғӣ карда куштани ҳамсар ҷасади ӯро дор кашида ҳодисаи сунъии худовезиро ташкил карда бошад ҳам кирдори ҷиноятӣ аз назари кормандони мақомот пинҳон намонд. рашку бадгумонӣ нисбати ҳамсар заминаи содиршавии ин ҷинояти махсусан вазнинро гузоштааст. гумонбаршуда Ҷабборов Муҳриддин Ботирович соли таваллудаш 1993 дар хонаи истиқоматиаш воқеъ дар деҳаи нури зиндагии ҷамоати деҳотии Саразми шаҳри Панҷакент бо ҳамсараш Хурсандой Маҳмудоваи 22 сола муноқиша карда бо истифода аз рӯймоли занона ӯро буғӣ мекунад. санаи 3 сентябр рӯзи ҳодисаест ки баъди буғӣ карда ба ҳалокат расонидани ҳамсар гумонбаршуда Ҷабборов бо мақсади рӯйпӯш кардани ҷинояти содирнамуда ҷасади ҳамсарашро бо истифода аз арғамчин дар болори оғилхонаи ҳавлии истиқоматиаш дор кашида ҳодисаи худовезиро вонамуд ва аъзоёни оиларо хабардор намудааст. Ҷабборов, бо кадом мақсад шумо бо рӯймол кардани ҳамсаратонро буғӣ карда рӯймолро дар гарданаш сахт баста будед? ба мақсади куштан. кӯшиши аз ҷавобгарӣ озод шудан бо ташкили ҳодисаи сунъии худовезӣ ва дигар найрангҳои лафзӣ ба гумонбаршуда кӯмак накард. бо иҷрои аввалин амалҳои тафтишӣ ҷой доштани марги маҷбурӣ тасдиқ ва ҳаракатҳои бераҳмона исбот ёфт. акнун Муҳриддин Ҷабборовро ки зури худро нисбати зан нишон дода ӯро аз неъмати барқарорнашаванда ҳаёт маҳрум сохт, зарур аст оқибати амалашро бубинад ки ҳатман ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ хоҳад буд. зани 52 сола ва писари 29 солаи ӯ истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти меҳрободи ноҳияи Ашт барои аз беэҳтиётӣ ба марг расонидан боздошт шуданд. онҳо шабона падари хонадон Латиф Қузиеви 52 соларо ки дар ҳолати мастӣ қарор дошта муноқиша мекард бо истифода аз скотч дар стунпояи ҳавлии истиқоматӣ мебанданд ки дар натиҷаи баста шудани роҳи нафас ба ҳалокат мерасад. гурӯҳи фаврии тафтишотии мақомоти милитсия ва прокуратураи ноҳияи Ашт зимни санҷиши ҳодисаи гӯё худкушии шаҳрванд Қузиев Латиф Азамович соли таваллудаш 1969 истиқоматкунандаи деҳаи бахмали ҷамоати деҳоти Меҳробод ошкор намуданд ки ин ҳодиса ғайри ихтиёри ҷаврида сурат гирифтааст. дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян карда шудааст ки санаи 27 сентябр тахминан соатҳои 18:30 шаҳрванд Қузиев дар хонаи истиқоматиаш дар ҳолати мастӣ қарор дошта бо ҳамсараш Қаноат Умарова соли таваллудаш 1969 муноқиша ва ӯро латукӯб менамояд ки охирон гурехта ба хонаи писараш Қузиев Равшан соли таваллудаш 1992 меояд ки дар маҳаллаи навбунёди деҳаи Бахмал воқеъ аст. گردنم به زدی به سخت زد گردنم درد کندی بود که انم شتی اجم من دود گفتم انم جنده زاستا گفتم من انم جستود دود گفتم یاردم ته من زدم مکشت گفت فریاد کردم انم جایم بلوک نم بلو همسایم سن داود اینجا زده گشنده وای هو بخار بود همسایم سن اونجا دیوار بناد دیوار با اومده گفت که همسایتون کی ماسو نه دیوار با اومده گفتن که های این خیلی نکن گفت همه موبایل دوای منصور به آواره شدینده من دخترم که گرخته برفتم
модару писар бо мақсади пешгирӣ аз муноқиша ва бадгӯиҳои падари бадмаст дасту пои ӯро бо истифода аз скотч баста дар ҳолати нишастагӣ дар сутунпояи ҳавлии истиқоматӣ мебанданд. онҳо субҳи рӯзи 28 сентябр бохабар мешаванд ки дар натиҷаи тобхӯрӣ сари падар ба поён зер шуда дар ҳалқаи скотч овезон ва буғӣ гашта ба ҳалокат расидааст. آوش رفته اینقدر روشون با زدم ماساژ کردم فایده نشد. ҳарчанд иштирокчиёни ҳодиса қасди куштор надоштанд, аммо дар кирдори содирнамудаи онҳо таркиби аломатҳои ҷиноятӣ дар моддаи 108 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда, яъне аз беэҳтиётӣ ба марг расонидан ҷой дорад. абдунаим маҳкамови 42 сола сокини шаҳраки шӯроби шаҳри Исфара ки қаблан 5 маротиба барои дуздӣ суд шудааст, ба худ хулосаи зарурӣ набароварда боз кажрафториашро такрор намуд. ӯ ин навбат дар ҳудуди шаҳри Конибодон ба 33 манзили иstiqomatӣ ворид гардида ба тасарруфи пул ва тилловорӣ даст зад. натиҷаи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Конибодонро дар муайян намудани шахсияти дузди моҳир муваффақ гардонид. давоми як моҳи охир нафари дар дуздиҳо гумонбар Маҳкамов Абдунаим Раҳмонович соли таваллудаш 1979 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти шӯроби шаҳри Исфара дар ҳудуди 4 ҷамоати деҳоти шаҳри Конибодон Эргаш Шарипов, Лоҳутӣ, Пулотон ва Ортиқов ғайриқонунӣ ба 33 манзили истиқоматӣ ворид гардида дуздӣ содир намудааст. он манзилҳои ҳадафи дуздӣ қарор мегирифт ки соҳибхонаҳо муваққатан берун аз ҷои зист қарор доштанд. дузди кордони гузаро Абдунаим Маҳкамов ки давоми солҳои 2003, 2006, 2009, 2017 ва 2019 бо ҳамин ҷурм суд шудааст, ин навбат низ дуздиро ҳамчун касб интихоб намуда дар ҳолати рецидиви махсусан хавфнок бо ҳарроҳу восита тавассути девор, тиреза ё аз болои дарвоза гузашта аз ҳуҷраҳо пулу тилловорӣ ва дигар молу ашёи арзишмандро тасарруф мекард. دیوارکت فردامدان یعنی خانه درآمدن یعنی خانه درآمدن کافتم дуздиҳо дар манзилҳои истиқоматии пайҳам содир шуда дар баробари ҷабрдидагон мақомоти милитсияро ба ташвиш андохт. гумонбаршаванда услуби ба худ хос дошта шабона манзилҳоеро интихоб мекард ки чароғи хомӯш ва дарвозаҳои қулф карда доштанд. аз ҳисоби маблағҳои бо роҳи ҷиноят ба даст омада гумонбаршуда дар шаҳри Хуҷанд манзили истиқоматиеро ба иҷора гирифта ба дилхушӣ ва истироҳат машғул шудааст. аммо ин дилхушиҳо дер давом накард, ӯ дастгир ва зиндагии муфтхорона хотима ёфт. нисбати Абдунаим Маҳкамов бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст ки дар таҷрибаи ҷиноятиаш бори шашум мебошад. идомаи барнома мақомоти милитсияи шаҳри Панҷакент дар асоси муроҷиати ҷабрдидаҳо мардумфиребӣ Беҳрӯз Раҳматов сокини ҷамоати деҳотии рӯдакии шаҳри Панҷакентро ошкор ва нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд. ваъдаи машғул шудан ба фаъолияти соҳибкории сердаромад шеваи тақаллубкориҳост ки 7 нафар фиреб хӯрдааст. аризаҳои даъвогии шаҳрвандон ба мақомоти милитсия нисбати Раҳматов Беҳрӯз Аҳмадович соли таваллудаш 1982 истиқоматкунандаи деҳаи Марғедари шаҳри Панҷакент дар хусуси барқарор кардани зарари молу мулкӣ сабаб шуд ки нисбати номбурда тибқи талаботи моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. ин нафар роҳи мардумфиребиро ихтиёр карда бо сӯистифода аз боварии шаҳрвандон маблағҳои калони пулӣ ва моли калони шохдори онҳоро аз они худ ва зиндагии муфтхӯрона пеш бурда дар фиреби 7 нафар ва тасарруфи 456 000 сомонӣ гумонбар аст. ваъдаи машғул шудан ба фаъолияти соҳибкории сердаромад услуби тақаллубкориҳост ки 5 нафар сокини шаҳри Панҷакент, як нафари истиқоматкунандагони шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба суханҳои Беҳрӯз Раҳматов бовар карда нақдинаҳои пулӣ ва моли калони шохдори худро дар ихтиёри ӯ гузоштанд. масалан моҳи июн аз як нафари сокини ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ бо баҳонаи пешрафти соҳибкорӣ 40 000 сомонӣ пули нақд ва 5 сар моли калони шохдор арзишаш 60 000 сомониро гирифта то ҳол барнагардонидааст. ба ҳамин монанд ба боварии як нафар сокини шаҳри Хуҷанд даромада 9 сар моли калони шохдор гирифта 108 000 сомонӣ зарар мерасонад. тақаллубкориҳои қасдона гумонбаршударо ҷониби маҳбасхона овард.
ҳафтаи гузашта бо иштироки комиссияи махсус мақомоти милитсияи Суғд чорабинии сӯзонида несту нобуд кардани воситаи нашадор гузаронид. Наздик 250 килограмм воситаҳои нашадор ва моддаҳои психотропӣ барои несту нобуд кардан аз рӯи 95 парвандаҳои ҷиноятӣ ва 64 маводҳои маъмурӣ таҳти назорати комиссия маҳв карда шуд. рӯзи 29 сентябр кормандони мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд бо иштироки комиссияи махсус аз вазорати корҳои дохилӣ чорабинии сӯзонида несту нобуд кардани воситаи нашадор доир намуданд. далелҳои шаъӣ наздик 250 килограмм намудҳои гуногуни воситаи нашадор ки ҳалнома ва таъиноти судияшон ба тасвиб расидааст аз ҷониби ҳайати комиссия барои несту нобуд кардан пешниҳод ва чорабинӣ бо иштироки намояндагони васоити ахбори омма мақомотҳои прокуратураи суд ва дигар сохторҳои марбут баргузор гашт. ҳамагӣ 249 килою 606 грамм воситаҳои нашадор ва моддаҳои психотропӣ барои несту нобуд кардан аз рӯи 95 парвандаҳои ҷиноятӣ ва 64 маводҳои маъмурӣ таҳти назорати комиссия маҳв карда шуд. аз ҷумла аз рӯи 95 парвандаҳои ҷиноятӣ 22 килою 939 грамму 32 миллиграмм героин, 23 килою 618 грамм афюн, 41 килою 292 грамму 78 миллиграмм ҳашиш, 161 килою 506 грамму 16 миллиграмм бангдона, зиёда аз 9 грамм моддаи психотропии метаамфетамин, 100 ҳаб дорувории фенобарбитал, 36 бех ниҳоли бангдона ва 280 бех ниҳоли кӯкнор дар асоси иҷроварақаҳои судӣ барои несту нобуд кардан омода ва дар оташдон дар ҳарорати зиёда аз 1300 дараҷа гармӣ сӯзонида шуданд. ҳамчунин ба миқдори 19 грамму 88 миллиграмм афюн, 162 грамму 36 миллиграмм ҳашиш, 48 грамму 0,3 миллиграмм бангдона далелҳои шаъӣ 64 маводи маъмурӣ несту нобуд карда шуданд. мухаддароти сӯзонидашуда натиҷаи фаъолияти милитсияи Суғд аст ки дар доираи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ аз муомилоти ғайриқонунӣ мусодира шудааст. дар ин бахши барнома вобаста ба фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ маълумот хоҳем дод. давоми ҳафтаи сипарӣ гардида дар баробари ба қайдгирии ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ бо оқибати марг нозирони бозрасӣ ҷиҳати пешгирӣ аз қоидавайронкуниҳои дағал ба мисли дар ҳолати мастӣ ва беҳуҷҷати ронандагӣ идора кардани воситаи нақлиёт дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд чорабиниҳои мақсаднок гузарониданд. боиси таассуф аст ки имрӯзҳо ронандагон бархилофи талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ амал намуда суръати ҳаракатро аз меъёри муайяншуда зиёд менамоянд ки ин ҳолатҳо бо оқибатҳои вазнин анҷом меёбад. дар давраи 8 моҳӣ сипаришуда бо ҷурми ин намуд қоидавайронкунӣ 119 ҳодисаи нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 51 нафар ҷон бохта 110 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. чунончи санаи 21 сентябри соли равон тахминан соати 9:40 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи опел зафира аланазаров шаҳзод ҷурабекович соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти куруши ноҳияи спитамен аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муқарраршуда аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба канори чапи роҳ баромада ба дарахти қади роҳ бархӯрдааст. дар натиҷа ронанда бо ҷароҳатҳои ҷисмонӣ дар беморхонаи ноҳияи спитамен бистарӣ гардида мусофири нақлиёт муъминов элдор деҳқонбоевич соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи ҷамоати куруши ноҳияи спитамен аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш ҳангоми дастрас намудан ба беморхона ба ҳалокат мерасад. ё худ 23 сентябр тахминан соатҳои 6 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи опел астра очилов шарифҷон маҳмадҷонович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати унҷии ноҳияи бобоҷон ғафуров ҳангоми ҳаракат дар километри 338 шоҳрои душанбе хуҷанд-чаноқ аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муқаррар кардашуда аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада аз роҳ баромада ба канори чапи роҳ чапа шудааст. дар натиҷа мусофири нақлиёти мазкур маҳмадҷонов анварҷон сокини ҷамоати унҷии ноҳияи бобоҷон ғафуров аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад.
боиси ташвиш ва нигаронист ки вақтҳои охир миқдори ронандагоне ки хилофи талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ яъне дар бевақтии шаб тавассути нақлиёт дилхушӣ карда ба гонкаву кокс ё худ ғеҷишҳои бемаврид даст мезананд бештар мегардад. аксаран ронандаҳои ҷавон ба чунин худнамоӣ роҳ дода тартиботи ҷамъиятиро халалдор месозанд. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи мерседес бенз рақами қайди давлатиаш 0888 NS02 Назаров Солиҳназар Соҳибназарович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати палдораки ноҳияи Мастчоҳ дар бевақтии шаб дар роҳи паҳну васеъи нафтаъмири назди маҷмаъаи Истиқлол оромии сокинонро халалдор намуда ба ин амали зишт даст мезанад ки нисбати ронандаи қоидаи ситез парвандаи маъмурӣ бо дастрасии моддаи 325 Кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст. ба маълумоти ин қабил ронандаҳо мерасонем ки нақлиёт воситаи дилхушӣ нест ва чунин муносибати бепарвоёна ҳодисаи нохушеро дар пай дошта метавонад. ҳолати дигари мавриди таваҷҷӯҳи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ аз ҷониби баъзе аз ронандагон ҳангоми роҳ додан ба қоидавайронкунӣ бо нозирони роҳ муомилаи дурушт намудан аст ки аз гуноҳи содир кардаашон саркашӣ менамоянд. масалан ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи мерседес бенз рақами қайди давлатиаш 7117 AM02 Сангинов Муқимҷон Султонқулович истиқоматкунандаи маҳаллаи 34 шаҳри Хуҷанд воситаи нақлиёти худро бе насби рақами қайди давлатӣ дар пеши воситаи нақлиёт идора намуда зимни аз тарафи нозирони хадамоти роҳбонӣ боздошт ва нисбаташ тартиб додани парвандаи маъмурӣ тибқи моддаи 312 Кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ ба кормандон баҳсу мунозира ва дар иҷрои вазифаи хизматии онҳо монегӣ намудааст. бо пешниҳоди гузориши мазкур роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд аз тамоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ бо интизомӣ ва риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро талаб менамояд. бо мақсади коҳиш додани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракати роҳ ба мисли дар ҳолати мастӣ ва беҳуҷҷати ронандагӣ идора намудани воситаи нақлиёт ки яке аз омилҳои ба садама мусоидаткунанда мебошад, кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд чорабиниҳои мақсаднок гузаронида зимни назорати доимӣ аз болои иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ давоми 20 рӯзи охир 40 ҳолати дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиётро ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ намуданд. масалан ронандаҳои воситаҳои нақлиёти тамғаи мерседес бенз Шарипов Абдулатиф Абдурашидович истиқоматкунандаи ҷамоати унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, тамғаи Opel Vectra Александр Камаров истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон, тамғаи ВАЗ 2109 Баротов Зарифҷон Исмоилович истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон, тамғаи Део Лабо Эшонқулов Расул Давронович, тамғаи Део Тико Мирзоев Аҳмадҷон Умарович истиқоматкунандагони шаҳри Конибодом дар ҳолати мастӣ пушти чамбараки автомашина нишастанд ки нисбати онҳо бо дастрасии моддаи 332 Кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шуда нисбати чанде аз онҳо аз тарафи мақомоти судӣ ҷазои ҳабси маъмурӣ бо маҳрум намудан аз ҳуқуқи идора намудани воситаи нақлиёт татбиқ карда шуд. дар ин давра аз тарафи бозрасии давлатии автомобилӣ 27 ҳолати идораи воситаи нақлиёт бе шаҳодатномаи ронандагӣ ва 3 ҳолати вогузор намудани воситаи нақлиёт ба шахсе ки ҳуҷҷати ронандагӣ надорад ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шудааст. чунончи шаҳрванд Сайфии Фахриддин Султонбекович истиқоматкунандаи маҳаллаи 12 шаҳри Хуҷанд воситаи нақлиёти тамғаи мерседес бензро ки ба шаҳрванд Орипов Фарҳодҷон Бахтиёрович сокини шаҳри Хуҷанд тааллуқ дошт бе ҳуҷҷати ронандагӣ идора менамуд ки нисбати ҳардуи онҳо парвандаи маъмурӣ бо дастрасии моддаи 336 Кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст. инчунин ноболиғ Абдусатторов Маъруфҷон Али Маҳмадович соли таваллудаш 2006 истиқоматкунандаи ҷамоати исвисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров воситаи нақлиёти тамғаи мерседес бензро ки ба шаҳрванд Абдусатторов Али Муҳаммад Абдусатторович тааллуқ дошт бе ҳуҷҷати ронандагӣ идора менамуд. нисбати номбурда бо дастрасии моддаи 336 Кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуд. ҳамзамон нисбати соҳиби воситаи нақлиёт Абдусатторов Али Муҳаммад сокини ҷамоати исвисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои ба шахси бе шаҳодатномаи ронандагӣ барои идоракунӣ вогузор намудани воситаи нақлиёт парвандаи маъмурӣ бо дастрасии моддаи 336 Қисми
қисми 2 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. ҳамчунин нисбати ноболиғ Саидалиев Муҳаммадҷон, истиқоматкунандаи деҳаи Роғуни ноҳияи Испитамен, ки воситаи нақлиёти тамғаи Деолабои ба ҳамдеҳааш Самандаров Зайниддин тааллуқ доштаро беҳуҷҷати ронандагӣ идора намудааст ва соҳиби ҳамин автомашина парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуд. мизи мудаввар дар мавзӯи ҳамкории шӯроҳои ҷамъиятӣ бо милитсия дар пешгирии амалҳои номатлуб имкон дод, ки аъзоёни шӯроҳои мазкур дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҷамъ омада бо ҳам табодили таҷриба намоянд. Чорабини мазкур дар доираи лоиҳаи муштараки Вазорати корҳои дохилӣ бо дафтари барномавии созмони аҳдномаи ҳамкории Аврупо дар шаҳри Душанбе ва ташкилоти ҷамъиятӣ Ассотсиатсияи миллии занони соҳибкори Тоҷикистон баргузор карда шуд. бо мақсади татбиқи барномаи давлатии ислоҳоти милитсия барои солҳои 2021-2025 рӯзи 28 сентябр дар толори хурди меҳмонхонаи суғдиёни шаҳри Хуҷанд бо иштироки муовинони сардори шӯъбаҳои Вазорати корҳои дохилӣ оид ба хизмат ва раисони шӯроҳои ҷамъиятӣ оид ба мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд мизи мудаввар дар мавзӯи ҳамкории шӯроҳои ҷамъиятӣ бо милитсия дар пешгирии амалҳои номатлуб баргузор гардид, ки дар он натиҷаҳои нақшаи вохӯриҳои шӯрои ҷамъиятӣ бо нозирони минтақавӣ ва мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ баррасӣ гардид. мавриди зикр аст, ки мизи мудаввар дар доираи лоиҳаи муштараки мақомоти корҳои дохилӣ бо дафтари барномавии созмони аҳдномаи ҳамкории Аврупо дар шаҳри Душанбе ва ташкилоти ҷамъиятӣ Ассотсиатсияи миллии занони соҳибкори Тоҷикистон баргузор карда шуд. дар оғоз раиси шӯрои ҷамъиятӣ назди раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд Наим Малик Исломӣ зикр намуд, ки ҳадафи асосии ҳамаи мо ҳифз намудани ҳаёти осоишта, солимии ҷомеа, ободиву созандагӣ ва дар навбати худ мусоидат намудан ба мақомоти корҳои дохилӣ дар пешгирӣ ва ошкор намудани ҷинояту ҳуқуқ вайронкунӣ, амалҳои номатлуби халалдоркунандаи тартиботу осоиштагӣ, баланд бардоштани боварии аҳолӣ ба милитсия ва густариши ин гуна ҳамкориҳои судманд дар ҳамаи марҳилаи ислоҳоти милитсия мебошад. муовини якуми сардори раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Шафизода Рустам Исмоил бо сухани муқаддимавӣ ба кори мизи мудаввар оғоз бахшида ҳадафи баргузор намудани онро тавзеҳ дод, ки мақсади он ҳарчи бештар ноил шудан ба натиҷаҳои мусбӣ дар самти амалисозии барномаи ислоҳоти милитсия барои солҳои 2021-2025 мебошад. зеро иштироки мустақими шаҳрвандони касбу кори гуногун дар раванди ислоҳот хеле муҳим буда, бояд шаҳрвандон имконияти осони пешниҳод намудани таклифу дархост ва фикру андешаро дошта бошанд. чунин имконият барои боз ҳам такмил ёфтани ин сохтори давлатӣ мусоидат менамояд. иштирокдорони мизи мудаввар дар баробари баррасии барномаи кори шӯро дастуру супоришҳои роҳбарияти Вазорати корҳои дохилӣ ва раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғдро мавриди таҳлилу омӯзиш қарор дода, дар рафти чорабинӣ фикру андешаҳои худро баён намуда қарорҳои дахдор қабул намуданд. дар хотима бо ташаббуси роҳбарияти раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд барои иштироки фаъолона дар татбиқи раванди ислоҳоти милитсия ҳамаи раисони шӯроҳои ҷамъиятӣ бо сипоснома ва тӯҳфа қадршиносӣ карда шуданд. инҷо расидем ба интиҳои барнома. умедворем, ки бо амалҳои солеҳ, кору пайкори созанда, ки дар доираи қонун асос мегирад, қадами устуворона ба пеш гузошта рӯзгори худро ободтар менамоед. то дидори навбатӣ, тансиативу хотирҷамъӣ ва саодати рӯзгори шуморо хоҳонем. хайр.